Хилофати Араб, замони ҳукмронии Аббосиён. Дар замони ҳукмронии Аббосиён дар корҳои давлатӣ ва ҳокимият танҳо хешовандони онҳо роҳ меёфтанд ва мардуми маҳаллӣ ба ҷойҳои баланд намерасиданд. Дар шаҳри Балх деҳае буд бо номи Сомон. Сардори ин деҳа заминдор ва аз муғони зардуштӣ буд, ки онро Сомонхудод ном мебурданд. Сомонхудод бо амири Хуросон Асад ибни Абдуллоҳи Араб дӯстӣ мепайвандад ва дини исломро мепазирад. Сомонхудод писари Аршадашро бо арҷи дӯстӣ Асад ном мегузорад. Асад дар дарбори Аббосиён мақоми вижае ёфт. Инчунин чаҳор фарзанди Асад дар корҳои давлатӣ роҳ ёфтанд. Ва Нуҳ дар Самарқанд, Аҳмад дар Фарғона, Яҳё дар Чоч, Илёс дар Ҳирот ҳоким таъин шуданд. Ин набераҳои Сомонхудод аз замони ба сари ҳокимият омаданашон фикри ташкили давлати мустақилро дар сар мепарвариданд ва худро ҳамчун аъзои як хонадон ҳисоб мекарданд. Бародари калонӣ Нуҳ мақоми махсусе дошт, дар робитаҳои хориҷӣ ҳамчун сардори хонадон баромад мекард. Пас аз вафоти Нуҳ бародараш Аҳмад сардори ин сулолаи навбунёд гардид. Аҳмад дар замони зиндагиаш ҳукмронии Самарқандро ба писараш Наср супорид. Баъди вафоти Аҳмад писараш Наср сарсилсилаи Сомонӣ гардид. Хешовандон Насрро эътироф намекарданд. Дар ин замон вазъият барои Наср мураккаб гардид. Бухоро, шаҳре ки ба давлати Сомониён тааллуқ надошт. Дар ин шаҳр зулму истибдод ба мардум зиёд мешуд. Аҳолии шаҳри Бухоро ба зидди ҳокими шаҳр мубориза мебаранд ва ҳокимро аз шаҳр пеш мекунанд. Мардуми Бухоро барои кӯмак назди шоҳи Сомонӣ Наср мераванд. Наср шаҳри Бухороро ба итоати худ дароварда, Исмоил бародарашро дар ин шаҳр ҳоким мегузорад. Исмоили Сомонӣ бо хираду заковат тавонист ҳокимияташро дар Бухоро пурқувват намояд. Исмоили Сомонӣ шоҳи одил ва хирадманд буд. Мардуми Бухоро ин шоҳи одилро писандиданд. Дар яке аз рӯзҳо дар Бухоро қаҳтӣ ба вуҷуд омад, ки Исмоили Сомонӣ тамоми мардумро аз андоз озод кард ва ба ҳукумати марказӣ андоз насупорид. Ин амали шоҳи одил Насрро ба ғазаб овард. Наср бар зидди Исмоил лашкар кашида, дар натиҷа Исмоил ғалаба кард ва Наср асир афтод. Исмоили Сомонӣ эҳтиром зоҳир карда, бародари калонияшро озод кард ва ӯро боз ба вазифааш ба сарвари Сомониён гузошт. Соли 892 Наср чашм аз ҷаҳон фурӯ баст. Вазъияти давлати Сомониён дар ҳолати номуносиб қарор дошт. Туркҳои бодиянишин ҳуҷум мекарданд ва тамоми мардумро мекуштанду ба тороҷ мебурданд. Баъди вафоти Наср Исмоили Сомонӣ ба тахти салтанат нишаст ва Бухороро ба пойтахтӣ баргузид. Исмоил дар марзи давлат як садди мутаносибе аз сипоҳиён ташкил кард, ки туркони бодиянишин дигар фикри ҳуҷумро намекарданд ва ин садди сипоҳиён солҳои зиёде баъд аз вай побарҷо монд. Ин шоҳи одил низоми нави давлатдориро ба вуҷуд овард, ки аз 10 девон иборат буд. Хилофати Араб аз пешравиҳои давлати тоҷикон Сомониён метарсиданд. Хилофати Араб ҳокими Хуросон Амр ибни Лайси Сафориро бар зидди Исмоили Сомонӣ истифода мебарад ва Амр ибни Лайс бар зидди Исмоил лашкар мекашад. Яке аз муаррихони машҳури асрҳои миёна ва ин гуфтаҳоро дар асари таърихии Таърихи Систон низ хонда метавонем, ки чунин аст: Исмоил ибни Аҳмад дар Мовароуннаҳр ба чорчиҳо фармуд эълон кунанд, ки амри Саффорӣ омадааст то Мовароуннаҳрро забт кунад ва мардумро ба қатл расонад, молу мулкро ба ғорат барад ва занону кӯдаконро ғулом гардонад. Соли 900 Исмоили Сомонӣ амри Саффориро шикаст медиҳад. Исмоили Сомонӣ Мовароуннаҳру Хуросонро ба як давлати бузург табдил медиҳад ва ин давлати бузург то соли 999 арзи вуҷуд дошт. Давлати тоҷикон Сомониён. Исмоили Сомонӣ бештари вақташро дар мубориза бо душманон мегузаронид. Маркази Сомониён шаҳри Бухоро ба як маркази илму фарҳанг табдил гардид. Забони тоҷикӣ мақоми давлатӣ пайдо кард. Ҳамаи корҳои давлатӣ бо забони тоҷикӣ ба роҳ монда шуд. Шоирону нависандагон тавонистанд бо забони модарии худ эҷод намоянд. Исмоили Сомонӣ заковатмандтарин подшоҳи Сомониён ба шумор мерафт. Ӯ аз худ сирати нотакроре барои наслҳои оянда ба мерос гузошт. Сирати вай дарси ибрате барои ҳар роҳбар, барои ҳар сипаҳсолор, барои ҳар падару бобо мебошад. Ин шоҳи одил бо хиратмандии хеш тавонист дар замири халқаш тухми илму маърифатро кошта, номи тоҷикро дар қарнҳои миёна дар арсаи олам машҳур гардонад. Бинобар ҳамин худи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ мегӯяд: киро бузургию неъмат зи ину он будӣ, варо бузургию неъмат зи оли Сомон буд.